ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дом ҳамин хел квартираи фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуде ки реклама ки чизое ки фурӯшӣ дошта бошед, марамат сурат маълумотча дар номарои имо баста будаи дар рӯи экранбуда роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастад заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Москва ва хонаҳои фурӯшиам ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон ва якхонага, духонага аз шаҳри Душанбе ҳам коробка, ҳам тайёр квартираҳои арзонам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор ҳастад, дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 164 сомонӣ. навора сар мекунем, марамат рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания хубиро ба шумо тавсия метавем ки зиёда ай 10 солае ки таҷрибаи корӣ доранд. компания ки парда ҳаста ки опити кори, ино одамои нав нест, одамои кӯна ҳаста ки 10 солае дар ҳамин система кор мекунанд, дар ҳамин соҳа бор мебаранд. бори шуморо аз территорияи Люблино, Садовод қабул мекунанд ва ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, шаҳри Бохтар, Уялӣ ва Қазиқала ҳамин территория оварда мерасонанд. агар бори шумо дар территорияи Московский област бошад, худашон рафта мегирад, рафта гирифтан доставка бепул аст. дӯстони азиз, мо ҳар компания тавсия наметавем. компанияи боваринок ҳастанд ки 10 солае ки опити корӣ, таҷрибаи корӣ доранд. ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар се рақамошонда WhatsApp, имо пайваст дорад. аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон метиҳад. сомонаи рахш теҷ ин компанияро ба шумо тавсия метиҳад. марамат занг занед ва ботона соҳ саломат оварда мерасонанд. дӯстони азиз, як компанияи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз Москва ба Қазоқистон. шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хобатон омада мегирам, ба границаи Қазоқистон соқу саломат бурда меорам. омада гирифтанашон аз территорияи Москва, Московский област, территорияи аэропорт, МКАД, куҷое ки набошад, маслиҳат мекунем, омада худашон мебаранд. мошиношон мошинои замонавияе, мошинои комфортнияе. компания акай Баҳром ва Рӯзиқул зиёда аз 7-8 сол ҳастад ки опити корӣ дорад. дӯстони азиз, метавонед ки бо дили пур ва 100% мисол бовар кунед, рафта худашон мегиранд, оварда мерасонанд. ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp пайваст доранд. марамат мо тавсия метиҳем, албатта занг занед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, дар пеши птица фабрика гардиши коллеҷда. духонага квартира ҳастад. дӯстони азиз, ки дар якум ошина, дар дуюм ошина, дар сеюм, дар чорум, дар панҷум, шашум яъне ки ҳастай. 65 квадраташ 165 сомонӣ ҳастад. дӯстони азиз, ки 65 квадраташ духонага ҳастай, нархаш 165 сомонӣ ҳастай. боз ҳастай духонага 45 квадрат дорад ки 135 сомонӣ. боз якхонага дорад ки 36 квадрат бо нархи 115 000 сомонӣ. айни ҳол сохтумон рафтест. дӯстони доми нав ҳастай ки дом баъдаи 5 моҳ пас месупоранд. дӯстони азиз, айни ҳол сохтумонаш дар сеюм ошина рафтест. об свет дорад, канализатсия дорад, дар тирезаҳои галавнӣ ва монтаж картоша карда месупоранд. дом 6 она аст ки дар сеюм ошона уже проекташ рафтест, уже сохтумон рафтест. баъдаи 5 моҳ пас месупоранд. метавонед ки шумо айҳози уже харидорӣ кунед. нархоша гуфтам, духонага 65 квадраташ бо нархи 165 сомонӣ ва дигарош 100 мисол 35 115 бо ҳам арзон мешавад. дар якум, дуюм, сеюм яъне ки ҷо доранд. хоб, ду та рақам ҳаста ки ҳар ду рақамошон кор мекунад. якумаш вавилон ҳаста, пайстияни кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои мегафон ҳаста, инашам кор мекунад. инаш дар WhatsApp пайваст дорад. обшим ҳар душон кор мекунад. метавонед ки аз ҳар ду ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гиред. дом айни ҳол сохтумон рафтаст, баъд аз 5 моҳ пас месупоранд. метавонед ки шумо аз ҳози харидорӣ кунед. маълумотои бештар ва аниқташа тариқи телефон шумо худатон метавонед ки аз соҳиби квартира гиред, маромат тамос гиред. бо арзон ва муомилаи хубам дорад. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ ки аз территорияи Москва. замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар Подмосковий, город Сергеев Посад, деревная Слободка, посёлкаи Диване, МКАД мегӯяд ҳамагӣ 70 километр. замин гидаш полни худ маҳкама, қатиш вагон, пагон, ҳам хеле чизо дорад ки метавонед ки шумо зиндаги карден. контейн вагон дорад, иш падаркай. об светчам ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. дӯстони азиз, гидаш полни худ маҳкам ҳастай ки метавонед ки шумо зиндаги кунед. як бародари
тоҷики худамон ҳамагӣ 6 сотиқ аз 10 се қариб ки 7 сотиқ мешавад. ҷои зиндагӣ вагон ва контейнер дорад. гирдаш маҳкам об дорад ва свет газ ҳамаш қоидавӣ аст. наздикиш да мега ҳамаи чизои лозимӣ аст ки ягон мушкилӣ намекашед. боз мегад 650 дона дига мегад пеноблок дорад барои ягон хона кардан. 650 дона пеноблок дорад ки инаш хеле сум аст. пасёлкаи хуба мегад соҳибош вариантҳои алишам дорад. ягон хона кати аз шаҳри Душанбе алиш мешавад ё ки ягон мошинои Кемри Д ё ки Мерседесо бошад мегад алиш мекунед болоиш сум тиад. нархи замин бо вагон ҳамаш кати ҳамин масъал пеноблок бошад ҳамагӣ 900 000 рубл. боз арзон мекунем мегад. дӯстони азиз, кадом метавонед алиш мекунед ба хона аз Душанбе ба мошин алиш мешавад. маълумати дар рақам аст ки ҳар рақамошон кор мекунад ва рақамҳои дигар аст WhatsApp пайваст дорад. боз муомила ва савдо мешавад. маълумот вариантҳои хуб занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар деҳаи Қизилсув гуфтагӣ аст дар наздикии медпункт ва мағоза. ноҳияи Фархор деҳаи Қизилсув дар наздикиш медпункт ва мағозаҳо. ҳамагӣ 7.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст ки ремонт дорад. як так коридор ошхона баня. хонаҳо дар тирезаҳои нав часпондагӣ аст. дуруни хона ремонт дорад. об свечам ҳаст. аловхона кухни оғул мегад дорад. бояд ага катам дошта. дастрошна мегад фурӯхта мешавад. бениҳоят срошна нархаш 96 000 сомонӣ аст. баъдро ки хинари худа дига намеёвен. 96 000 сомонӣ. якум рақамошон рақамҳои Тоҷикистон мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои расмӣ аст ки нашам кор мекунад. инашда WhatsApp ам пайваст доранд. кадом бардоне ки аз территорияи Москва мехаранд дар WhatsApp шон занг занед, қатшо маслиҳат кунед. срошнаи 96 000 сомонӣ боз муомила дорад. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи 5 дар ҷамоати озодагон гуфтагӣ аст деҳаи Эмом Бухорӣ. ноҳияи 5 ҷамоати озодагон деҳаи Эмом Бухорӣ. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки се дар хона кардагӣ ҳаст дӯстон ки хонаи навсох. об свечам аст. як так калидор дорад. хоб гирди хона маҳкама кладовка аловхона ва яктаи дигар комнатае ки 3x4 аст. хонаҳо дӯстони азиз яъне коробка ҳастанд, яъне ремонтчон нопрай. баъзе корҳои гаш мондагӣ аст. ҳуҷҷатчам ҳаст. боз шифру тахта ва рекаҳои кладовка ва аловхона тайёр аст ки метавонед ки шумо байашам кунед. дӯстони азиз, просто ҳамин коробкаша камтар ремонт мекунед, дига ҳамаш 100%. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. 170 мегад кадоме ки нали чи мегирам арзон муомила мекунаш. гирдаш ҳамаш маҳкам, боз баъзе сохтмоношам ҳастай. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафон Тоҷикистон аст пасистяни кор мекунад ва дӯстони азиз бояд дестем ки як ҳамаз дига қум ва шебенам хеле чизоам дошта барои мисол дига сохтмонои кадантон. хай наздикиш дар мағоза чизои лозим мегад мисол дури бад нест хай бо маълумотҳои аниқша мегирем. маърамат дар Ака занг занед бо арзон ва муомилаи хуб дорад. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки бо нархи арзон аст ки сирошта мефурӯшанд. дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад дар наздикии военкомат гуфтагӣ аст дар кӯчаи Борбад. ҷошҷои беҳтарина мега соҳибош. дӯстони азиз, як дуна сурат дошта ки ҳамин сурата пешкаш кардем. як дуна сурат дошта ки хона ремонти средна барои зиндагитон 100% мешавад. як хонага квартира дар сеюм ошӯна қарор дорад. ҳамагӣ 40 квадрати метр. агар шумо хоҳед мақсад духонага мекунем. об свет ҳастай. ҳоҷатхона ошхона баня дорад. дом худаш мегад 4 ошхонаи дар сеюмаш қарор дорад. хона мегад 100% медоред фақат зиндагӣ мекунӣ. нархи квартира 185 000 сомонӣ аст. боз муомила ва савдои хубам дорад. ба кадоми шумо ки лозим аст маърамат дигар маълумотои бештараша гиред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар территорияи Фирдавсӣ гуфтагӣ аст маҳаллаи Шайнак. ҳамагӣ 2.5 сотиқ замин аст ки қариб 3 сотиқ мешавад. се дар хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор, як ошхона баня, дарахтони мевадиҳанда, гирдаш маҳкам, об свечам ҳастай. 2.5 сотиқ замин. хона мегад падабои тайёр аст дӯстон азиз. ремонташ хай сода аст. ҳамин як ранг бор мекунед тамом.
агар ягон секция ягон квартира боша мегад мисол алиша мек домои панелни ҳам боша мегад алиш мекунем тоха ба квартира кадоми сумкате мегирад нархаш 280,000 сомонӣ аст бародарон муомила дорад 280,000 сомонӣ нархи хона аст кадоми сумкате мегирад арзон кадоме ки ба домои панели алиш мекунад алиш мекунад шаҳри душанбе райони фирдавсӣ маҳаллаи шайнак хонаи тайёр кадоме то ки мехарем марамат занг занед бо дигар маълумотша аз соҳибашон гирен дӯстони азиз агар шумо дар охари рекламаҳои хонаҳо заминҳо квартира мошин ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат сурат маълумотша дар ватсап иморо кунен мо ҳамихе рекламада мегузорем мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшии нав аст дӯстон ки аз шаҳри душанбе духонага квартира қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино гуфтага аст соҳибшон райони сино дар гипраземда хона бо тамоми чизе чорааш фурӯхта мешавад духонага квартира дар дуюм ошёна қарор дорад 61 квадрати метр дар нош хеле кушодаед дар ҷои ранги проекти сехонага бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ дорад ремонтош беҳтарин бо ҳамаи чизи чорааш мефурӯшанд дӯстони азиз дар дунии квартира чизе ки мебинен бо ҳамаи чизи чорааш гуфтага соҳаи соҳибош бо ягон маълумоту иловагӣ боша мақсад худтон мегирен нархи квартира мегӯяд 385,000 сомонӣ аст бо арзонтар ва муомила карда метиҳем дар наздикиш мактаб мағоза мисол дигар чизо мактаб ва мисол заправка обшуд донишгоҳ ҳам хечиҳо ҳастай бо метавонед ки дар ними рақамҳои тисшон занг зан маълумотҳои 100% ва пурраша гирен наша чихелку 385 муомила дорад марамат тамос гирем дӯстони азиз аз шумо хоҳиш мекунам ки лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред ва силкаи навор дар ватсап имо падисаш кунед кадом хонае ки ба шумо замини мошине ки лозим бошад дар комментария нависед мо дар видеои оянда ҷудо карда баҳартон пешкаш мекунем ин буд навори имрӯза то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо